9 сентябр вакилони фраксияи Русияи Одилона барои ҳақиқат бо сарвари Сергей Миронов ба Думаи давлатӣ тарҳи қонуниро пешниҳод карданд, ки ба муҳоҷирони меҳнатӣ ба Русия бо аъзои оилаашон омаданашон манъ карда мешавад. Истисно танҳо барои шаҳрвандони Беларус ва мутахассисони хориҷии баланд ихтисос гузошта шудааст. Они приехали, сделали свое дело и уехали без семей, без нагрузки на социальную сферу, в том числе медицинскую. ба андешаи вакилон ҳузури оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар кишвар боиси сарбории ҷиддӣ ба инфрасохтори иҷтимоии давлат мегардад, аз ҷумла ба муассисаҳои таълимӣ ва низоми тандурустӣ. дар айни замон даромадҳои буҷа аз ҳисоби патентҳои муҳоҷирон хараҷоти нигоҳдории аъзои бекори оиларо ҷуброн намекунад, ки чунин модели сиёсати муҳоҷиратиро аз ҷиҳати иқтисодӣ номуфид месозад, гуфта мешавад дар шарҳи тавзеҳии ҳуҷҷат. бо назардошти равандҳои кунунии Русия шубҳае нест, ки ин қонун қабул хоҳад шуд. А вам есть разница, какой национальности будет врач? Да, я люблю русских врачей. А почему вы ко мне записались? Потому что это был язык свободный. И чем не устроил вас прием? Потому что я не русский. вале бисёре аз иқтисоддонҳо иддаоро, ки гӯё оилаҳои муҳоҷирон танҳо сарборӣ меоранд, рад мекунанд. масалан, додсенти донишгоҳи федералии вилояти Урал Виктория Корецкая Гармаш дар кори илмии худ таҳти унвони истифода аз меҳнати муҳоҷирон, таҳдид ё бартарӣ барои рушди иқтисоди Русия исбот кардааст, ки муҳоҷирати меҳнатӣ манфиатҳои зиёдеро низ меорад. муҳоҷирони меҳнатӣ бо оилаҳои худ омада тавассути пардохти андоз ва истеъмол саҳми назаррас ба иқтисоди Русия мегузоранд. инчунин иқтисоддонҳои воҳидҳои шарқи дури Бонки Марказии Русия Мария Кудаева ва Иван Редозубов низ ба чунин хулоса расиданд. ба андешаи онҳо муҳоҷирон умуман ба фаъолиятҳои иқтисодӣ ва маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ таъсири мусбӣ мерасонанд. Сейчас узбеки поехали в Англию. Почему? Задумайтесь над этим. Вы чего хотите? Чтобы они туда поехали? Люди, знающие русский язык, а кто к нам приедет? умуман бо дар назардошти хориҷ шудани миллионҳо шаҳрвандони қобили меҳнат аз иқтисод дар натиҷаи талафоти ҷангӣ ва релокатсия бидуни муҳоҷирони меҳнатӣ иқтисоди Русия ба вазъияти хеле душвор рӯбарӯ хоҳад шуд. Ну, давайте открыто правде в глаза смотреть. Мигрант сегодня работает на 50% больше россиянина и получает на 30% меньше. То есть давайте примем решение, без мигрантов будем работать. аён аст, ки тамоми ин маърака на ба хотири ангезаҳои иқтисодӣ, балки ба хотири сиёсӣ роҳандозӣ шудааст. зеро имрӯз дар Русия дар шароити ҷанг зарур аст, ки кайфияти миллӣ ватанпарастӣ ҳифз карда шавад ва муҳоҷирони меҳнатӣ ҳамчун зоғи сиёҳ барои он интихоб шуданд. ҳамин тавр ҳатто ба зиёни иқтисоди худ Кремл муҳоҷирони меҳнатиро ҳадафи таънаву таҳқир қарор медиҳад, то рӯҳияи ҷангии аҳолии худро боло нигоҳ дорад. мансабдороне ки бевосита масъули иқтисоди кишвар ҳастанд, ночор хеле бо эҳтиёт эътирози худро нисбат ба ин нафратҳои зидди муҳоҷиратӣ баён мекунанд. дар натиҷа ҳар як ташаббуси нави қонунгузорӣ ва ҳар як изҳороти навбатии сиёсатмадорон дар бораи муҳоҷирони меҳнатӣ рекорди сафсатагӯиро мешиканад. Но я четко совершенно понимаю, что люди, которые приезжают, они хотят, по крайней мере, большинство, они хотят здесь жить вместо нас. масалан, яке аз охирин изҳороти идеологи ҷаҳони рус Александр Дугин ҳамаро ба ҳайрат овард. ба андешаи ӯ ҳамаи муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи марказӣ бояд дини насрониро қабул кунанд ва рус шаванд, то дар Русия бимонанд. тоҷики православ, озарбойҷонӣ, ӯзбек, ки барои Русия меҷангад, дигар муҳоҷир нест, балки рус аст ва касе ки намеҷангад бигзор аз кишвар берун шавад, навиштааст файласуф. ба занони мусалмонон бошад, ӯ иҷозат додааст, ки рӯсарии худро бадар накунанд, ба шарти ки рамзи зедро гузоранд. бигзор рамзи зедро ба рӯсарӣ гузоранд. медонем, ки ин бонувони шарафманд ба шабакаи рус манфиатовар буданд. Добрый вечер, граждане и гости Российской Федерации. Внимательно меня послушайте. Работает полиция Главного управления ГУ МВД России по Красноярскому краю. Всем находящимся здесь предоставить документы для проверки. Прошу сохранять спокойствие. Обращаю ваше внимание, что в случае неповиновения или оказания сопротивления может быть привлечены к административной или уголовной ответственности. Спасибо.